Расман муҳориба дар вазни миёна Доналд Ковбой Серроне бо рекорди 36-16 зидди Ҷимми Миллер бо рекорди 34-16 рӯзи 3 июл дар турнири UFC 276. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед, мо бошанд наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. аллакай имшаб, яъне шаби 25 ба 26 июн турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Арманд Сарукян ва Матеуш Гамрод меҷанганд. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Шавқат Раҳмонов ва Нил Мегни баргузор мегардад. ва боз дар ин турнир дар вазни 61 кг муҳорибаи Умар Нурмагомедов зидди Нейт Манес хоҳад шуд. турнир имшаб аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими ин турнирро дар ду ҷо тамошо карда метонед. якум вариант ин телеграм канали мо Паҳлавон TJ, а дуюм вариант боша ин телеканали Матч TV. аммо Матч TV танҳо муҳорибаҳои асосиро нишон медиҳад ва пахши мустақими худро аз соати 5:00 ба вақти Москва сар медиҳанд. мо дар телеграми худ силкаҳои пахши мустақими ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед даромада тамошо кунед. силкаи телеграми мо дар описани видео. ҳамчунин баъди ба анҷом расидани турнир мо муҳорибаҳои асосиро низ дар телеграм канали худ мегузорем. барои ҳамин касоне ки пахши мустақимро тамошо карда наметавонанд, метавонед рӯзона дар телеграм канали мо тамошо кунед. мураббии чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера Диего Лима гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов вақтҳои охир рафторҳо ба монанди Конор Макгрегорро карда истодааст ва ӯро ба муҳориба зидди Чарлз Оливера даъват кард. ҳабибро доимо намуна, ҳамчун одаме ки бисёр гап намезана ва танҳо кор мекуна қабул мекарданд ва боз ӯ трештокро дӯст намедорад. аммо ҳозир ҳабиб кореро карда истодааст ки худи ӯ барои чунин корҳо Конор Макгрегорро танқид мекард. агар ки ҳабиб чунин боварии сахт дошта боша ки Махачев Оливераро шикаст дода метавонад, пас барои чӣ ду шартнома равон намекунад ки кафолат диҳад ки агар Чарлз Исламро шикаст диҳад, пас худи ҳабиб бо Оливера вомехӯрад, гуфтааст Лима. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем дастаи Оливера бо Ислам ба он шарте вохӯрдан мехоҳанд ки агар ки ҳабиб дар шартнома имзо монад ки Ислам шикаст хӯрад, пас худи ҳабиб ба муҳориба зидди Оливера мебарояд. дӯстон, ба фикри шумо ҳабиб ва Ислам ин шарти дастаи Чарлз Оливераро қабул мекунанд ё ин ки бе ин ҳам UFC ба онҳо ин муҳорибаро медиҳад? фикротонро нависен, ҳатман дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.